мариям давлатова яке аз коршиносони лоиҳаи волидон зидди ифротгароӣ аст ки созмони амният ва ҳамкории аврупо ва ҳукумати тоҷикистон шурӯъ кардааст. ба таъкиди ин равоншинос ифротгароӣ нишонаҳои рӯшан дорад, аммо волидайн дар аксар ҳолат ин нишонаҳоро намешиносанд. дар суҳбат бо радиои озодӣ мариям давлатова дар бораи омилҳои ифротгароӣ ва роҳ ёфтанаш ба ҷомеаи тоҷикистон гуфт. дар кишварҳои ҳамсоя ва ҳам тоҷикистон як тамоюле ба самти мазҳабгароӣ ҷараён дорад ки бо сохтори дунявӣ созгор нест. ба назари шумо ин тамоюл аз куҷо маншаъ мегирад ва чи аст сабаби дигар шудани мафкураи мардум? аслан ташнагӣ аст. дар давраи 70 соли сиёсати давраи шӯравӣ ки динситезӣ буд ва мардуми шарқ мардуме ҳастанд ки беғояи илоҳӣ ҳастии худро тасаввур карда наметавонанд ва ин ташнагиҳои ба дарун зир шуда таҳмил шуда инҳо боиси он шуд ки вақте ки як бора масалан ҳамин фишорҳои болои амрҳо бардошта шудан аз байн рафтан баробаре ки деги ки майда меҷӯшад вале дар зир оташи калон дорад. баробари сарпӯш дега гирифтанатон дег сахт меҷӯшад. ин ҳамон ҳолат шуд ва як чиз дигар ҳам аст ки ин ба давраи руст омад ки давраи нобасомониҳо даргириҳо ва ғайра ва ҳоказо ҳама дарвозаҳо боз буданд ва ҳама чиз ворид шуд. ин як тараф аст. тарафи дигар он аст ки дар давраи шӯравӣ як чиз буд, деворҳои оҳанин буд ки гӯё мардумро аз идеяҳои беруна аз ғояҳои хатарнок ҳимоя мекард ва ин ташнагии дигарро ба вуҷуд овард. бовар кардан ба он ғарб ё ба он шарқи кишварҳои бегона ки гӯё дӯсти мо ҳастанд ва ҳар чизе аз берун омад чун моли хориҷӣ барои мо моли хуб буд, мо ғояҳои хориҷиро ҳам ҳамчун моли хуб қабул кардем. ва ин ду чизе ки имрӯз ҳозир ба хотири ман меояд боиси он шуд ки аз ин дарвозаҳои бози беэҳтиёти мо ҳар касе чизе хос даровард ва мағзи ташна ҳама чизро фурӯ бурд, ҳама чизро бетаҳлил қабул мекардем, филтр надоштем. филтр аз таҷриба аз дониш пайдо мешавад. мақомот мегӯянд 90% занони тоҷик зери хушунати шавҳарон ва бидуни хоҳиши худ ба ҷангҳои сурияву ироқ рафтаанд. аслан гӯем ки ин заъф хоси танҳо занони тоҷик аст нодуруст мешавад. мушкили масоили гендерӣ дар ин маврид он аст ки вобастагии ин ду ҷинс ба ҳамдигар мувозинат надорад. яъне занон дастнигари мардонанд. мардум ба ҷое намераванд, мардум ҳамеша аз ҷое мераванд. ҷое ки барои онҳо хуш нест аз он ҷо мераванд. дар масъалаи занони мо занҳое ҳастанд ки ҳамроҳи шавҳаронашон ё аз паси шавҳаронашон рафтанд. он ҷо вобастагӣ аст. ҳамон ки амри шавҳар ҳатман қонун аст ва аз хати кашидави берун омадан мумкин нест, ин як чиз аст. дуюмаш надоштани иттилооти дурусти ин занон аст. агар ин занон медонистанд ки шавҳарашон худашонро ба кадом бало гирифтор карданд, онҳоро огоҳ мекарданд, ҳамроҳашон намерафтанд, ақаллан фарзандонашонро ҳимоя мекарданд. нест иттилоот. модарони аксар ҷавононе ки ба гурӯҳҳои террористиву ифротгароӣ пайвастаанд зимни суҳбат бо расонаҳо мегӯянд аслан тасаввур намекарданд ки фарзандашон ба ин роҳ меравад, чун бачаи хубу донишманд буд. ҳамин хатари ифротгароӣ чун ҳамаи дардҳои нави ҷомеа нишонаҳое дорад ки ҳанӯз оилаҳои тоҷик намешиносанд. зеро ҳолатҳое мешаванд ки ҷавоне ки ба ин ҳаракатот ҷалб мешавад воқеан ором мешавад, ба маънӣ мешавад, вазнин мешавад. то ин вақт гапнодаро буд ва падару модар бояд дар ин маврид хеле мувоҷеҳ бошанд ки ин худ ба худ аз куҷо пайдо шуд. зеро агар худашон таъсир нагузошта бошанд, пас таъсир аз берун аст. ин таъсири ки аст? ки аст он мубалиғкуян, ки аст он мударрис, ки аст он таъсиргузор? як бора рафтори фарзанд дигар шуд. шух буд, серҳаракат буд, як бора ором шуд. як бора китобхун шуд. бачае ки масалан ба китобҳои динӣ қадар рағбат надошт, падару модараш ба ӯ дар ин масъала масалан кӯшиш накардан, кӯмак накардан, таъсиргузор набуданд, як бора моил шуд. дар ин маврид ҳатман дидан дар кори домулааш ки аст. шояд домулаи хубе бошад ки масалан воқеан фарҳанги исломиро диҳад, вале шояд касе бошад ки аз олами дигар омадааст. чизи дигар аст, масалан кӯдакон дар ин вақт фарзандон пинҳонкор мешаванд. дар ҳузури падару модарашон суҳбат намекунанд. атрофиёнашон дигар мешавад, дӯстони нав пайдо мешаванд ва он дӯстонашонро ба падару модарашон шинос намекунанд. аз дӯстони пештара дар парҳез мекардагӣ ва мегурехтагӣ мешаванд.
ё дӯстони нав пайдо мешаванд ҳар вақт баромада мераванд ё хонанишин мешаванд ҳамеша сари телефонанд ё сари компютер ҳастанд. нишонаҳо зиёданд. фақат ки мо бояд хеле ботаваҷҷӯҳ бошем ки бинем ки ин тағйироту ин табаддулоти ғайри чашмдош аз куҷо пайдо шуд. агар мо дар он таъсир нагузошта бошем мо бояд муайян кунем ки таъсир аз куҷо омад. ташаккури зиёд муалимаи азиз барои назарҳои хуб, барои пешниҳодҳои олӣ ва барои шумо муваффақият мехоҳем дар ин ҷода. дар суҳбат бо радиои озодӣ Марьям Давлатова дар бораи омилҳои ифротгароӣ ва роҳ ёфтанаш ба ҷомеаи Тоҷикистон гуфт. компанияҳо барои худашон мувофиқ корҳое мекунанд.